Касе ки ин илми шариата агар дар ибтидо бо нияти пулу мол, бо нияти ғаразе аз ғаразҳои дунё гирад, бӯи ҷанната намебинад, гуфтанд. Ҳадиси Абу Довуд аст, ҳадиси саҳеҳ аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки касе илми шариатро бо мақсади дунё, бо мақсади вазифа, бо мақсади мансаб, бо мақсади пул, бо мақсади обрӯ, бо мақсади масалан кадом навъи дунё бошад, шӯҳрат, агар омӯзад, ин одам бӯи ҷанната намебинад, гуфтанд. Ин як. Кабура мақтан индаллоҳ, бузургтарин гуноҳ ин аст ва ғазаби Аллоҳ таолоро мебарад вақте ки одам илм дошта бошаду амал накунад. Баъди ин ки илм дошт, бояд амал кунад. Бисёр вазъият аст. Баъд ин илмро бояд ба мардум расонад. Агар ба мардум расонад, зиндон мешавад, ба мардум расонад, кушта мешавад. Ҳазрати Абу Ҳурайра гуфтанд, ки ҳафизту ан расулиллаҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам виъаайни, ман аз ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ду зарф илм омӯхтам. Ду зарф. Зарф, виъо гуфта зарфа мегӯяд, як чизе ки дар дохилаш пул ҷамъ мекунед. Масалан, ман дар ду зарф илм ҷамъ кардам аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Амма аҳадуҳума фабасаттуҳу байна ннас, аммо якеи онҳоро дар байни мардум расонидам. Аз ҳамун ду, яъне 50% илмама ба мардум расонидам. Абу Ҳурайра аз ҳама одаме ки бисёр ҳадис гуфт ба мардум, 50% илмама расонидам. Амма аҳадуҳума фалав басастуҳу қутиа ҳаза лбулъум, аммо дуюм навъаша, яъне зарфи дигараш аст, он илма агар мерасонидам, ана ҳамин булъумам бурида мешуд, гуфтам, яъне гулӯям бурида мешуд, кушта мешудам. Ин илм ба аҳли илм осон нест, бародаро. Ин масъулияти вазнин аст, бародаро. Расонидан, агар хато расонидед, ҷавобгарӣ дорад пага. Агар ба хотири дунё расонидед, аввалин одаме ки дӯзах тасфонида мешавад, ин қории Қуръон, олими ислом, ки илма ба хотири ғайри Аллоҳ гирифтааст, ба хотири ғайри Аллоҳ расонидааст. Касе ба хотири шӯҳрат, ба хотири ҷамъи пулу мол, ҳоли баъзеш навиштиянд, ки ҳа, аз дигар пулҳо сер накардӣ, бо масалан дар Ютуб навори чӣ ташкил кардӣ, мақсад эфири зинда ташкил кардӣ. Қасам ба номи Аллоҳ таоло, мо аз ин Ютуб як сум намегирем, бародаро. Ман шахсан ҳамин рекламаи Ютуба кушта мондагӣ ҳастем. Ютуб барои мо як тин наметиҳад. О, Масъала ТВ ҳоли канали нав аст, ӯ ихтиёраш дар дасти Ютуб аст, барои ҳамин реклама мемонад. Аммо Баён ТВ ва Рушд ТВ реклама надорад, барои он ки дар дасти худи мо аст, куштагӣ ҳастем. Мо аз ин Ютуб пул намегирем, барои он ки он рекламаҳо шояд рекламаҳои фаҳш аст, рекламаҳои рибавӣ ҳаст. Аз қафои рекламаи ҳаром пул хӯрдан ҳаром аст. Мегӯяд, дигар акун роҳи пул ёфтан наёфтӣ, дарси онлайн ташкил кардӣ, ки пул хӯрӣ. Касе агар илми шариата бо мақсади пул ҷамъ кардан, бо мақсади мансаб ҷамъ кардан, бо мақсади обрӯ пайдо кардан ё шӯҳрат пайдо кардан агар илм расонад, ин аввалин одаме ки пеш аз яҳуду насоро дар дӯзах тасфонда мешавад. Аввалин шахсиятҳое ки дӯзах бо онҳо тасфонида мешавад, ин се нафар аст. Ҳазрати Абу Ҳурайра агар ҳамин ҳадиса мегуфтанд, беҳуш мешуданд, аз ҳуш мерафтанд. Баъд мегуфтанд, ки лаула оятани фи китобиллаҳи ма ҳаддатту аҳадан, агар дар Қуръон ду оят намешуд, ман ҳадис намегуфтам. Касе ки ба мардум шариата намерасонад, ӯям лаънатӣ ҳаст. Субҳаналлоҳ. Бубинед, агар илми шариата ба хотири ғайри Аллоҳ омӯзед, бӯи ҷанната намебинед. Шариата вақте ки омӯхтед, агар амал накунед, ғазаби Аллоҳ бар шумо ҳаст. Вақте ки шариата омӯхтед, бояд ба мардум расонед. Агар амал накунед, ба мардум нарасонед, вой бар ҳоли шумо. Агар расониду ба хотири Аллоҳ нарасонед, боз шумо аввалин одаме ки дар дӯзах месозед. Агар расониду хато расонед, бо азоб. Бо вуҷуди ҳамин ҳар рӯз ҳақорат, дашном, лаънат мешунавед. Мақсад, ин масъулияти вазнин аст, бародарои азиз. Як камтар илм омӯзед, бародаро, камтар як услуби суол, як фаҳм гиред. Ин қадар бесавод намонед, бародаро. Як соат, 2 соат барои илм омӯхтан ҷудо кунед. Ҳатто охир камтар забони тоҷикии адабиро ҳам омӯзед. Суолҳотон нофаҳмо ҳаст, ба лаҳҷа суол нанависед. Суолҳоро фаҳмо нависед, ки дигарҳо ҳам фаҳманд. Камакак, яъне як илми мӯътадил ақаллан бояд дошта бошед. Барои ин метавонед, масалан, ҳатто ҳамин ахбори ба забони тоҷикиро ҳам гӯш кунед, 10 маротиба, 20 маротиба баромади як одамро гӯш кунед, мефаҳмед. Яъне забони адабӣ бошадам, аку мо ҳам наметавонем 100% бо лаҳҷаи мардумӣ гап занем, чунки инҷа мардуми гуногун моро гӯш мекунанд, бояд фаҳманд. Барои ҳамин, бародарои азиз, ҳаракат кунед, илм омӯзед. Ҷаҳл ин бисёр дарди вазнин аст.